Салом, бинандагони гиромӣ, ин барномаи «Дудақиқаи тоҷикӣ», бо шумо ман, Умар Шеров. Имрӯз дар барномаи мо Марат Сафаров. Салому алайкум, Умарҷон, раҳмати калон барои таклиф. Немножко волнительно, калимаҳои тоҷикиро ҳамеша бар ёд овардан дар кор. Ва инчунин Шаҳриёр Ахмедов. Ман Шаҳриёр, ассалому алайкум, раҳмат барои фарёд кардан ба ин барномаатон. Бисёр шодам, ки ҳам хеле барномаҳо бисёр шавад, ки дар бораи мо, тоҷикҳо, дар бораи дигарҳо, мисол, будонам бар маълумот бисёртар. Беҳтарин, беҳтарин, нек 2 дақиқа камтар. Это большая для нас такая, знаешь, головоломка — вспомнить эти слова. Но здесь, понятно, мы выросли здесь, и так получается то, что те слова, которых сегодня в целом даже мы подсознательно понимаем, что это означает, да? Но из-за того, что ты в быту и в жизни, и в работе это не используешь, это где-то далеко-далеко-далеко. И за 2 минуты задача, Забыл. Да, ты пытаешься это вспомнить. Но в целом очень круто. Даже да ёд надорум, ам чӣ калима ёдум ромад. Коробка, қуттӣ. А, ты, да. Не ки хай, ира бисёр фикр кардан дар кор, ки мисол чӣ ҷавоб ти гуфта.